агар лаззати нотакрор мехоҳед ба маркази савдои фирдавсӣ биёед. Инҷо на танҳо маҳсулоти баландсифатро аз дасти аввал харидорӣ мекунед, балки муҳити ором, нархи арзон, хизматрасонии шефона ва таваққуфгоҳи доиман озод метавонед истифода баред. дар ин ҷо мизоҷонро хело хуб меҳмондорӣ мекунанд. ошпазҳои номбари фарғонаи ӯзбекистонӣ беш аз 21 номгӯи хӯрокҳои зудтайёрро бо завқи баланд дар пеши чашматон аз маҳсулоти тару тозаи ватанӣ бо суръати ниҳоят баланд омодаву пешниҳод мекунад. фақат хоҳиш хӯрокҳои зудтайёри биф-бургери фирдавсиро бо ягон нуқтаи тезтайёри на танҳо ҳудуди бохтар, балки берун аз он муқоиса накунед, зеро ту ҳанӯз чунинашро начашида будед, мегӯяд Қурбонали Қурбонов. чӣ хел бо суръати баланд. дар асл бомаза. яке аз чойҳои нодире ки дар дигар ҷо нест. бинед аз меваҳо, аз маҳсулоти тару тозаи маҳаллӣ бениҳоят ба нафъи саломатӣ аст. саломат.